ҷадидтарин хизматрасонии муосир дар маркази савдои Садр. акнун шумо имкон доред ки тавассути як занги телефонӣ маҳсулотҳои зарурии худро бо нархи ҳаррӯзаи бозор аз мо дастрас намоед. ҷолибтарин иқдоми марказ ин аст ки дар давоми аз 10 сония то 2 соат маҳсулотҳои фармудаи шумо ҳамагӣ бо арзиши 5 сомонӣ роҳгиро то манзили зисти шумо расонида мешавад. шумо танҳо занг зада суроға ва номгӯи маҳсулотҳои заруриро ба мо пешниҳод намоед. анвоъҳои хӯрока, сабзавот, нӯшока, маводҳои шустушӯӣ барои шумо ва аҳли оилаи шумо. мақсади мо қадаме пештар ба зиндагии беҳтар. суроға, ноҳияи ёбон, кӯчаи меҳвар 2. телефонҳо барои тамос 93 526 11 89 907 76 11 89. Садр, садроҳ ба сӯи комёбиҳо.